دوستان عزیز پونچکوم شکلات میکنم. ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз, умедворам ки созасте хуб асте. Худоро шукр мо ҳам созем нағзем. ана иҷа мода саҳарай ана ҳам хали пончик пухтам. ози насиб куна мо завтрак мекунем. пирашки пухтам, ана хали пирог пухтам. шири бринҷ кардем. шири бринҷи овдурак. хай ба мо иштиёи таом касоне хурдест аст, ба шумо низ ҳамчунин. дӯстони азиз, иҷа барои обед овқот кардестам. оши ба кукуруз мекунам. и подлившай гӯшт, помидор, пиёз медозам, картошка медозам. камакак орда сирқ мекунам, баъд овош мерезам, алови паста мемонам ҷӯшида места. баъд бо дигар дегда чи бринҷ, макарон я рӯғанда таф метиё. баъд мисол намак, приправа чӣ хале ки мехоҳӣ ҳам хале медозео. чи овош мерезӣ, дамш метартӣ. то ахири навор бо мо бимонед, иншааллоҳ ки навор ба шумо маҳфуз мешавад. чанд вақт корда будам, хоҳарам овқат мекард. вале қариб як ҳафта мешавад аз кор ҷаводем. онада анамикал баҳри шумо навор кардестам. дӯстони азиз, овуша рехтам. ира алоша паст мекунем, ҷӯшида меиста. ана и дегда ҳозир
камак мекунам барои ҳамин обеда. Хай шукр худмонам бисёриему. Хай барои ҳамин обед монада. Ҳиҷа руған медозум, макарони бори какасайко ҳам хеле медозум, баъд биринҷ. Руғанна гарм мекунам, макарона медозум, қади биринҷ як таф метиму. Баъд мисол намакай, приправаи мехоста битона медозео. Баъд дам мепартове. Хай то охири навор бо мо бимонад, иншааллоҳ ки навор ба шумо маҳкул мешавад. Ана ҳам хеле макарон медозем. Биринҷ машуштам. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. бояд ки сирх шавад, сирхак. Баъд биринҷа медозем, таф метиему чи ов медозем, баъд чи ҳастайко куркума медозем барои чи? Барои ки зардак шавад. Ина приправа, куркума, приправа бо намак. Дӯстони азиз, ман дам партофтум, уже тайёр шуд. Ана ки ҳозир кукуруза медозем. Ана ки мекунем, аралаш мекунем. Ана дӯстони азиз, кукурузни оши ман тайёр шуд. Хай ҳар кас ҳар хел мекуна. Ман анам хеле тайёр мекунам кукурузни оша. чи авқоте боша мефурам тавақи чӯвида бихӯрам. хиёл мекунам ки тавақи чӯвида авқот бамаза мешавад. агар ширчоям бихӯрам, дар тавақи чӯвӣ мехӯрам. чизе боша дар тавақи чӯвӣ мефурам ки бихӯрам. худамда қати хоҳарам дар тавақи чӯвӣ бардоштам. шавҳарам қати акам дар лали. салат. кӯдако ҳама дар мактабанд. И барои ҷиянам. хай ба мо иштиёи таом касоне хурдест аст, ба шумо низ ҳамчунин.